ассалому алайкум дӯстони муҳтарам, шунавандаҳои азизи ман дар канали ютуб жизн яъне зиндагӣ. имрӯз 11 март аст, соли 2020 аст. ман умуман намехоҳам як дақиқа вақтамро беҳуда гузаронам, бефоида гузаронам, ё ба коре машғул мешавам, ё ба хондани чизе фоиданок машғул мешавам. чуне ки мебинед, мана ин гулҳоро ман аз мағоза харида, мана имрӯз 11 марти 2020 сол шинонда шудам. ниҳоят шинондани гулро дӯст медорам ва дар хона зиёд будани гулро дӯст медорам. ва ин гулҳоро шинондем барои зеби хона, барои ҳавои хонаро тоза мекунанд. ин гулҳо оксиген хориҷ мекунанд, ба саломатии инсон низ фоида дорад. ғайри ин мана як 3 моҳ пеш мана ин қалафури тезакро шинондам. айни ҳол ба қарибӣ бояд ки ғурра кунад. дар қутиҳои ман ҳамин хел дароз ки дар ҳама ҷо ҳаст, метавонем ҳар баҳор гашнич, укроп, пиёзи сабз, қалафури тезак шинонда аз онҳо истифода барем. нафароне ки ҳавлӣ доранд, дар ҳавлӣ зиёдтар мешинонанд, аммо нафароне ки мо бар ин дар ошёнаҳои баланд зиндагонӣ мекунанд, метавонанд ки дар ҳамин хел қутиҳо шинонда аз онҳо истифода баранд. ва гулҳои зиёде дар баҳор шинонед, ин ба фоидаи ҳамон хона ва оила мешавад. зебу зиннати дигар мебахшад. аз ин лиҳоз дӯстони муҳтарам, моҳи март, фасли баҳор, фасли киштукор аст. ҳар як дақиқаи бекорро истифода бояд бурд, чизе шинонд ба фоидаи оила. ва аз он худи мо лаззат мебарем. саломат бошед, дар амони худованд бошед, то баҳори дигар моро соғ саломат худованд бирасонад.